дар вилояти Суғд ситоди махсуси вилоятӣ оид ба пешгирии таъсири хавфҳои эҳтимолӣ ба иқтисодӣ таъсис ёфтааст ки он таҳти роҳбарии раиси вилоят. ситоди махсус баъди он таъсис дода шуд ки ба шарики асосии тиҷоратии Тоҷикистон Федератсияи Русия таҳримҳо ҷорӣ гардид. дар ситоди мазкур нақша чорабиниҳои махсус ҷойгир карда шудааст ки дар он роҳбарони воҳидҳои сохтори вилоят, бонкҳо, истеҳсолкунандагони ватанӣ, ассотсиатсияи истеҳсолкунандагон ва воридкунандагони ватанӣ, ассотсиатсияи истеҳсолкунандагон ва воридкунандагони ғалла, маҳсулоти нафтӣ, воридкунандагони маҳсулоти ниёзи аввала ва дигар бахшҳои хусусӣ шомил мебошанд. муовини раиси вилояти Суғд Анвар Яқубӣ зимни гузарондани як чорабинӣ дар иттифоқи матлубот вазъи иқтисодиро дар сатҳи вилоят баррасӣ намуд. тезутуншавии вазъияти геополитикӣ, геоэкономикии ҷаҳон ба вуқӯъ пайваст, инҳа вобаста ба иҷро шудани баъзе талаботҳои таъмини амнияти ва бехатарии Федератсияи Русия нисбати амалҳои аз ҷониби ҷумҳурии Украина баргузор гардида ва оғоз намудани амалиёти махсус доир ба денацификация ва демилитаризацияи Украина ба тамоми иқтисодиёти ҷаҳонӣ таъсири манфӣ расонида истодааст. муовини раиси вилояти Суғд Анвар Яқубӣ зимни гузарондани чорабинӣ дар иттифоқи матлубот таъкид намуд ки савдои байналмилалӣ нисбатан ба душвориҳо рӯбарӯ шуд. давлатҳои истеҳсолкунандаи маводи аввалияи озуқаворӣ барои эмин нигоҳ доштани бозори дохилӣ қарорҳои манъ намуданд ё худ квота дароварданро барои содироти баъзе аз маҳсулотҳо дар мисоли гандум, орд, равған, шакар ҷорӣ кардааст, вале Тоҷикистон тавонист саривақт ситоди махсусро барои пешгирии таъсири хавфҳои иқтисодӣ чораҷӯӣ намояд. вазъияти таъминот бо асъори хориҷӣ дар ҳафтаи аввал вазбин буд. ҳозир тамоми тадбирҳо андешта шуда бонкҳо мунтазам мубодилаи асъори хориҷиро таъмин карда истоданд. инчунин роҳҳои интиқоли маблағҳо аз Федератсияи Русия аз ҷумҳурии Қозоқистон интиқоли маблағҳо тариқи свифт, тариқи бонкҳои байналмилалии дигар давлатҳо ба роҳ монда шуда истода имрӯз вазъият таҳти назорати қатъӣ қарор дорад ва ба эътидол оварда шудааст ва ин вобаста пастшавии барқароршавии қурби бештарии асъори хориҷӣ гардида истодааст. тамоми нарху навои маводи озуқавори дар бозорҳо таҳти назорат гирифта шудааст. корхонаҳои истеҳсоли маводи озуқаи аввалия пурмаҳсул кору фаъолият доранд. тамоми захираҳо мавҷуд ҳастанд. имрӯз тамоми маблағҳо гузаронда воридоти ин намуди маҳсулотҳо ва Федератсияи Русия ва Белоруссия мисол шакар набошад, агар шакар аз ҷумҳурии Покистон, ҷумҳурии Ҳиндустон ворид карда шуда истодааст. инчунин равған ҳам тамоми маҳсулот ҳаст. нарху навои мо дар мувозина нигоҳ дошта истодем. мутахассисони тоҷик матлубот дар вилояти Суғд иброз медоранд ки маҳсулоти ниёзи аввалаи озуқаворӣ дар вилоят ба таври зарурӣ мавҷуд мебошад ва ҳатто дар амборҳои махсус нигоҳ дошта шудааст. аз ин рӯ таъсири иқтисодиёти ҷаҳонӣ начандон баланд эҳсос карда мешавад. масъалаи захираи маҳсулоти кишоварзӣ дар ҳамаи бозорҳои соҳаи кооператсияи матлубот, дар ҳамаи иншоотҳои соҳа, дар нуқтаҳои савдо ҳар сол ҳаст, ҳозирам ҳаст. мо бовари комил дорем ки масъалаи тоннаш гӯё ки вобаста ба шаҳру ноҳия мо супориш додагӣ, нақшадодагӣ, нақшҳо иҷро шудагӣ. аз он мисол дар ҳозир гирем мегӯяд 200 тонна картошка, 100 тонна картошка, 200 тонна пиёз, ангишсанг ҳама захира шудагӣ дар бозорҳо, дар нуқтаи савдо ҳастанд. масъалаи таъминоти аҳолӣ ягон хел проблем намешавад, маъмул намешавад. маҳсулоти нав ворид шуда истодааст, маҳсулоти навкои мо мефурӯшем, ҷош ба нав дорда местем. соҳибкоро ки мо ҳамкорӣ мекунем, дар ин масъала ягон проблем намешавад, маъмул нест.
дар ҳамин ҳол аз раёсати минтақавии рушди иқтисод ва савдои вилояти Сӯ хабар медиҳанд, ки вазъи амнияти озуқаворӣ дар вилоят таъмин мебошад, зеро масъалаҳои таъмини бозорҳои истеъмолӣ бо маҳсулоти маводи ниёзи аввала ва зиёд намудани истеҳсолоту захираи он, пешгирии болоравии нархҳои беасосро мутахассисони ин раёсат бо роҳбарии ситоди ташкил гардида саривақт чораандешӣ мекунанд. аз тарафи кишоварзон ва саноатчиёни вилоят ба маблағи зиёда аз 33 миллиард сомонӣ маҳсулоти саноатию кишоварзӣ истеҳсол гардиданд, ки аз ҷумла аз он орд 495,8 ҳазор тонна, равғани растанӣ 4,1 ҳазор тонна, гӯшти чорвою парранда 75,9 ҳазор тонна ташкил дод. Инчунин тавассути қаламрави гумрукии вилоят дар соли 2021 44,5 ҳазор тонна орд, 38 ҳазор тонна равғани растанӣ ва 16 ҳазор тонна шакар ва вилоят ворид гардааст. ва мо имрӯзҳо бо боварӣ гуфта метавонем, ки яъне захираҳои иқтидорҳои ватанӣ, яъне талаботи бозори истеъмолиро бо маҳсулоти ниёзи аввал аз ҷумла яъне орд, нон ва маҳсулоти нонӣ, макарон, гӯшт ва маҳсулоти гӯштӣ, равғани растанӣ, шир, тухм, биринҷ ва дигарҳо дар сатҳи яъне зарурӣ метавонанд моро таъмин намоянд. коршиносони ҷумҳурӣ мувофиқи таҳлилҳои омурӣ иброз медоранд, бар сари ҳар як нафар сокини Тоҷикистон ба ҳисоби миёна давоми як моҳ 13 килограмм маҳсулоти нонӣ истифода мешавад. аз ин рақам бошад тақрибан 3 килограмми онро маҳсулоти биринҷиву донагиҳо ташкил менамояд. дар мавриди гӯшт бошад ба сари ҳар аҳолии кишвар дар як моҳ 2 килограмм рост меояд, иброз медоранд мутахассисон. метавонем ки вазъият мутаъддил гӯем ва ҳамчунин захираи кифоя ҳаст. агар ки мо махсусан маҳсулоти асосии стратегия агар ки гӯем ки мисол дар ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсулоти ғалладонагӣ махсусан гандум асlan таъмин кунандаш ҷумҳурии Қазоқистон ҳаст, ки ҳамасола яъне ки наздики 1 миллион тонна мисол ба ҷумҳурӣ ворид карда мешавад ва ин пурра яъне ки талаботи аҳолии кишвар таъмин карда мешавад. зиёда аз ин зиёда наздики 700 ҳазор тонн худи истеҳсоли дохилӣ ҳаст, ки бо ин метавонад ки мисол яъне ки пурра кунад мисол яъне ки талаботи аҳолии кишварро. фақат ду маҳсулоти асосӣ ҳаст, ки яъне ки асосан ворид карда мешавад аз хориҷи кишвар. ин яъне пеш аз ҳама ин маҳсулоти равғани растанӣ, яъне ки равғани растанӣ ки айни замон мисол дар ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 16 ҳазор тонна истеҳсол карда мешавад, яъне ки талаботи аҳолии кишварро пурра таъмин карда наметавонад ва дар ҳамин самт бисёр корҳо анҷом дода шудааст, ки то ин ки яъне ки истеҳсоли маҳсулоти равғандорро асосан дар ҷумҳурии Тоҷикистон зиёд карда мешавад, то ин ки бисёр камтар аз хориҷи кишвар ворид карда шавад. шумораи аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон мувофиқи санаи 1 январи соли 2022 ба 9,9 миллион нафар расидааст. вобаста ба ин таъмини амнияти озуқавории кишварро мутахассисони раёсати омори демографӣ, шуғли аҳолӣ ва иҷтимоии агентии омори назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳар 3 моҳ таҳлил ва баррасӣ мекунанд. дар соли 2022 бошад дар мавриди таъмини амнияти озуқаворӣ мушкилии ҷиддӣ ба назар нарасидааст. гузориши Мафнушкур ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии хабар.